салом ҳамватанон. худро бисанҷ. қисми шашум. тести якум. тавассути кадом сохторҳои реша об ва моддаҳои маъданӣ ҳаракат мекунад? А вариант мӯякреша, Б вариант ғилофак, С вариант трахеид, Д вариант ҳуҷайраҳои қадкашанда. ҷавоби дуруст С вариант трахеидҳо. тести дуюм. гумус чист? А вариант узви сабзиш, Б вариант пору хок, С вариант қабати сахти замин, Д вариант хоки камҳосил. ҷавоби дуруст Б вариант пору хок. тести сеюм. реша чанд хел мешавад? А вариант 1, Б вариант 2, С вариант 3, Д вариант 4. ҷавоби дуруст С вариант 3 намуд. асоси, иловагӣ ва паҳлугӣ. тести чорум. тамоми решаҳоро дар якҷоягӣ чӣ меноманд? А вариант решаи асосӣ, Б вариант шабакаи реша, С вариант конуси сабзиш, Д вариант решаи паҳлугӣ. ҷавоби дуруст Б вариант шабакаи реша ё ин ки маҷмӯи решаҳо. тести панҷум. метаморфози решаро нишон диҳед. А вариант навда, Б вариант бехмева, С вариант пиёзак, Д вариант танобак. ҷавоби дуруст Б вариант бехмева. тести шашум. кадом растаниро ба сифати нурии сабз истифода мебаранд? А вариант гандум, Б вариант картошка, С вариант юнучқа, Д вариант офтобпараст. ҷавоби дуруст С вариант юнучқа, чунки дар решааш лундабактерияҳо мавҷуданд. тести ҳафтум. решаи анҷибари ёбоӣ чӣ қадар инкишоф меёбад? А вариант 50 метр, Б вариант 70 метр, С вариант 85 метр, Д вариант 120 метр. ҷавоби дуруст Д вариант 120 метр. тести ҳаштум. кадом намуди нуриҳо суст ҳал мешаванд? А вариант калидор, Б вариант фосфордор, С вариант нитрогендор, Д вариант мочевинна. ҷавоби дуруст Б вариант фосфордор. барои ҳамин ҳам ин нуриҳоро дар терамоҳ ба хок илова мекунанд. тести нӯҳум. ғилофаки реша аз кадом намуди бофтаҳо иборат аст? А вариант пӯшиш, Б вариант гузаронанда, С вариант ҳосилкунанда, Д вариант механикӣ. ҷавоби дуруст А вариант пӯшиш.
тести даҳум. обро ҷабидани растанӣ ба чӣ вобаста аст? А вариант об, Б вариант фишор, С вариант ҳарорат, Д вариант намме. ҷавоби дуруст С вариант ҳарорат. чӣ қадар ҳарорат гарм бошад бисёр меҷабад, ҳарорат паст бошад камтар меҷабад. ҳамватанони азиз, ин канали дарсию варзиширо дастгирӣ карда подписатсия кунед, лайк монед ва барои 10 000 подписчик шудан дастгирӣ кунед. раҳмат барои ҳурмат ва эътибор.